чанд сол аст сокинони деҳаи Қалъаи Малик дар иҳотаи ин дуди ғализ зиндагӣ мекунанд, азияти онро мекашанд. дар наздикии ин деҳа соли 2015 ширкати Ёқут 2000 бо сармояи хориҷӣ корхонаи сементбарории тоҷ чайна 2013-ро сохт. сокинон мегӯянд, аз рӯзи шурӯъи кори тоҷ чайна 2013 ҳавои тоза нафас намегиранд. агар ҳамин дуд омад дуромада дар хона ба ҷо мешем. Деки кӯдакҳо дар ҳамин қади кӯча ё намефаҳманд ки зарар дорад, ё ҳамина нафас кашидастанд. ман ба худо айрӯи ҳамин завод шуда бемаска гашта наметавонам, аллергия дорам. гоҳу шамол самти дудро иваз мекунад ва бар дигар деҳот ҳам мерасад. гарду ғубори он ба зироату хонаҳои мардум менишинад. ин мусоҳиби мо нахост ӯро бишносанд, чунки метарсад минбаъд дучори мушкил мешавад. ӯ 35 сол боз дар ин деҳа зиндагӣ мекунад. ба андешаи ӯ дуди корхона муҳити зиндаи онҳоро мекушад. аввал мисол 15 то 20 ҳазор пула мисол меёфтем ҳар сола. ҳамин мисол мева. Дигар заби чанга залалка дигар ҳама қоқши. навбат дору меша дигар навбат чӣ. мардум дигар рӯзҳои гарми тобистонаро наметавонанд дар ҳавои тоза ва болои катҳо гузаронанд. онҳо шиква мекунанд, ки чанд сол боз аз ин саодат маҳруманд. яхе рӯз ҳамиҷо шишта намешаванд бернода. хона медрои телевизор маха мекунӣ ҳамон там дуд медрои охи. ҳавлиному пур мешавад. хай худомон бо медроем ям ки медроем дарнои дара пардоро мекашем. ҳам хеле сокинон мегӯянд муқобили вуҷуди ин корхона нестанд, аммо талаб доранд дастгоҳҳои муосир васл кунанд, дар фикри мардум ва табиат бошанд. мо муқобили завод нестем, фақат заводи замонавӣ кунанд. инамиқа хоҳиш дорем. масъулини корхонаи сементбарории тоҷ чайна 2013 нахостанд вазъро ба мо шарҳ бидиҳанд. кормандони ҳифзи табиат эътироф карданд, ки партобҳои ин корхона дар ҳақиқат аз меъёр зиёданд. таҷҳизоте ки овардан, филтрҳое ки овардан дар шароити ҳамин баландии зиёда аз 1200 метр асадида корон мекард. ба қавли мақомот 3 маротиба тоҷ чайна 2013-ро барои риоя накардани меъёрҳои ҳифзи муҳити зист ҷазо доданд. барои насб кардани ин таҷҳизотҳо аввал ин таҷҳизотҳоро харидорӣ кардан дар кор ки бисёр маблағи калон меистанд. ино аз хориҷи мамлакат ворид мешаванд. ба дуюм ки мутахассисои касби дар кор ки насб кунанд. сеюм ки фаъолияти корхонаро муддати ним сол мумкин зиёда 6 моҳ фаъолияти корхонаро боз доштан дар кор ки ин таҷҳизотҳоро насб кунанд. масъулини ҳифзи табиат дар ҷумҳурӣ мегӯяд, тибқи қонун бояд ин корхонаро бубанданд. мораторияе ки ҳукумат ба наздикии тибқи қонуни ҷадид эълон кард, пеши онҳоро гирифтааст. ворид шудан ёки андешидан ягон чораҳои маъмурии дигар надорем. мо зиндан фаъолиятро қатъ карда метавонем, на мисол ягон протоколи маъмурӣ тартиб дода метавонем. то барои мақомот мушаххас мешавад, ки бо ин тазодҳои қонунӣ чӣ кунад, мардуми деҳаи Қалъаи Маликро мебояд бо он чӣ мегузарад созиш кунанду ғубор нафас бигиранд.